чойро ҳам дам кардем. салом бинандагони гиромӣ, чойро дам карда акнун меравем ба пешвози меҳмони навбатии барномаамон. меҳмони барномаи имрӯзаи мо бонуест ки дар олами варзиш дар якчанд самтҳои варзиш худро санҷидааст. ҳоло бошад ба риштаи варзиши ҷудо пайваста асту дар талоши ба даст овардани муваффақиятҳои беш аз пеш аст. моро ҳамроҳ бошед. анда меҳмони мо ҳам омаданд. салом алейкум алудахон, хуш омадед, марҳамат гузаред. бинандагони гиромӣ, ба фикрам меҳмони имрӯза барномаи моро шумо аллакай шинохтед. ин нафар яке аз варзишгарбонувони шинохтаи ҷумҳуриямон Мавлуда Одинаева мебошанд. Мавлудаҷон, хуш омадед. Ташаккур зиёд. пеш аз ҳама ба шумо сипос мегӯем ки даъвати моро пазируфтеду имрӯз сари як пиёла чой бо мо ҳамсӯҳбат мешавед. ва медонед чӣ, Мавлудаҷон, ҳар нафаре ки бо фаъолияти варзишии шумо шинос шудан хоҳанд, яъне маълумот пайдо кардан хоҳанд, аввалин фикре ки дар зеҳнашон пайдо мегардад ин аст: чаро шумо ба олами варзиш тавассути бокс ворид шудеду баъд аз 7 соли тамринатон самти худро иваз кардед? ин тасмими худатон буд? бале, ман тӯли 7 сол дар намуди бокс тамрин мекардам ва буданд мушкилиҳое ки наметавонистам берун аз давлат баромад кунам. ман рости шароит надоштам ва тасмим гирифтам ки боксро ба итмом расонам ва дар намуди ҷудо машқҳои худро оғоз кунам. ва баъдан яъне ки шумо дар ҳамон тамрин, дар ҳамон омӯзиши худ ягон мушкилӣ надоштед? не, танҳо мушкилии молиявӣ буд. молиявӣ буд. бале, бара тӯли 2 моҳ дар намуди гӯштини ҷудо тамрин кардам ва аввалин гӯштине ки ман баромад карда будам дар ноҳияи Кӯйбеш, Абдураҳмони Ҷомӣ буд. дар он ҷо бо писарон баромада рақобат кардам ва худам дар ҳайрат мондам ки аз дасти ман чунин кор мебарояд. ва баъдан омадам, ба ман хело маҳбуб шуд. оҳиста оҳиста ҳамин намуди варзишро нағз дидам ва то ин ҷониб, то ин замон ман бисёртар дар гӯштинҳои майдон, яъне гӯштини миллӣ баромад мекардам. баъдан пай дар ҳам гӯштинҳои миллӣ шудан ва ман бо ҳамроҳи писарон мерафтам, рақобат мекардам ва оҳиста оҳиста ба ман ин намуди варзиш сахт маҳбуб шуд ва то ин ҷониб ман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва ҷойҳои намоёнро сазовор шудам. то ворид шудан ба варзиши касбӣ, шумо ба ягон намуди варзиш ё ин ки умуман ба ягон машқҳои ҷисмонӣ машғул мешудед? шавқу рағбат доштед? бале, ман дар давоми тамринҳои бокс вақте ки ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ дохил шудам, дар он ҷо ихтисоси ман ҳендбол буд ва ман дар давоми дарсҳои худ дар он ҷо тамрин мекардам. рости ба ман хело мақбул буд ва то ҳол ҳам мақбул аст. мо тӯли 1-2 моҳ тамрин кардем ва дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бо ҳамроҳи гурӯҳи худ ҷойи аввалро сазовор шудем ва
از بین همین دسته‌های منتخب انتخاب کردند. اینچنین ما رو هم انتخاب کردند برای مسابقه جام آسیا. ما رو سفربر به دولت مغولستان کردند و در آنجا ما اشتراک کردیم و آنجا جای چهارم رو گرفتیم. اصلا من باور نداشتم که این چنین می شود. جایزه سپری شد، همه رو دعوت کردند، گزینگر بهترین از هر یک دولت انتخاب کردند و من در حیرت موندم. وقتی که نام من رو گرفتم من برآمدم، باور نداشتم که از من بهترین بازیگر میبره. راستی من در آنجا آسیب گرفته بودم، کمی ناتاب بود وضعیتم. از همین لحاظ باوری نداشتید؟ بله، در بازی دومی ما من آسیب گرفته بودم، کمی حالتم بد بود. با همه این نگاه نکردم، من دوام دادم بازی خود را و در آنجا مرا بهترین نشان زن انتخاب کردند و به من جایزه دادند. شما گفتید آسیب گرفتم. آسیب چگونه آسیب گرفتید؟ آسیب از همین کتف بود. کتفم همین استخوان کفیده بود و آمدم در اینجا راستی یک 2 ماه خیلی وضعیتم بد بود. بستری بودید؟ بستری شدم، بله. بعدا صحت شده باز دوام دادم. آهسته آهسته به همین نمودی گمبال عادت کردم و کم کم می رفتم نمودی گوشتین رو تماشا می کردم. بعدا با من محبول شد. در زلی منیج من بعد از مسابقه چمپیونات جمهوری بود، در آنجا بعد از بازی همه مدال ها رو سپردن. بعدا من آمدم پیش استاد رؤوف حکمتوف. با اون کس گفتم که استاد من میخواهم گوشتین تمرین کنم. خندید و گفت باور ندارم تو طاقت کرده میتوانی. بعدا من گفتم که من در نمود باکس مشق کردم، از همه ورزشی سخت است. نخواد در همین نمود گوشتین تاب نورم. از او داشت نبراید؟ بله. بعدا گفت باشد. آهسته آهسته در آنجا تمرین کردم، مشقای خود را ادامه دادم. بعدا مرا به کلوب کانی گرد بردن. در آنجا طول 1-2 هفته تمرین کردم. بعدا مرا گرفته به گوشتینی میلی بردن. در آنجا همه این چیزها سر شد. این همه البته با خواهش خودتان بود؟ بله بله، با خواهش خودم. کی سبب شد که شما با نمود ورزش کسبی پیوستید؟ یعنی که همین خیلی برای سلامتی خود مشق نکردید و محض خواستید که ورزشکاری شوید که در مسابقه ها اشتراک کنید؟ راستی من خرد بودم. از خردی من خیلی کودک شوخ بودم. بعدا پسرها رو می زدم در مکتب، گریختم می آمدم به خانه. مادرم خلاصه برآورد که به جای بچه ها رو زدن رفته در زال تمرین کند و در همون زال قهر خود رو پس کند. من راضی شدم. مرا به زال بردن در آنجا. وقتی که من در آنجا تمرین کردم، مشقای خود رو ادامه دادم، جنجال من در کوچه کم شد. من پسرها رو نمی زدم. دقتتون زیادتر به تمرین شد؟ بله، هوش و خیالم فقط به تمرین ها شد. از همین سبب اولین درجه مادر من سبب شده است که من چنین ورزشکار شوم و اون کس زیاد میخواستن که من
ҷоизадори мусобиқаҳои Grand Slam, чемпионати ҷаҳон, Гран При шавам. Аммо мутаассифона баъд аз вафоти модарам ман рости каме завқам суст шуд. бисёртар ҳамон модарам маро ба ин намуд рӯҳбаланд мекард. ягона шахсе буд ки маро бо тамоми бурду бохт як намуд истиқбол мегирифт. мавлудаҷон, шумо дар бораи дастгирии модаратон гап задед. Мо ҳатман ба ин мавзӯъ бармегардем дар мавзӯи оила. ҳозир бошад, ман ба шумо як саволи дигар дорам. шумо пештар чӣ гуне ки гуфтед дар намуди варзиши гандбол, куштини миллӣ, вазнабардорӣ ва ҳатто баъд аз он ба ҷудо пайвастед. ба андешаи шумо агар масалан ҷудо ба шумо писанд намеомад, шумо кадоме аз ин намуди варзишҳоро интихоб мекардед ва чаро яке аз онҳоро интихоб накардеду маҳз ҷудоро интихоб кардед? рости вақте ки ман дар бокс баромад мекардам, дар мусобиқаҳои ҷумҳурӣ то финал мерафтам, дар финал мебохтам. баъдан меомадам роҳ афтода мешудам, модарам ба ман суханҳои нағз мезад. баъде ки ман ба куштини ҷудо омадам, дар куштини ҷудо худро хеле хуб ҳис кардам ва модарам ҳамаи он тамринҳои маро аҳамият медоданд, баромадҳои маро аҳамият медоданд. ба ман бисёртар тавсия ҳамин намуди куштини ҷудоро доданд, ки духтарам ҳамин намуд ба ту мегӯяд. ту дар ҳамин намуд метавонӣ ки номи худро баланд бардорӣ. сабаби бохтатон дар чӣ буд? шумо гуфтед ки мебохтам, рости меомадам, то финал меомадам, ҳарифам пурзуртар буд. баъд аз ҳамон лаҳзаҳое ки баъд аз муҳориба, баъд аз оне ки шумо мефаҳмидед ки ҳарифатон пурзуртар буду шумо муҳорибаро бохтед, шумо омада сари тамринҳои худ боз кор мекардед? бале бале, ман баъд аз ҳар як бохти худ мерафтам, тамринҳои худро дучанд мекардам ва зиёдтар тамрин мекардам ки то ин ки ба дафъи оянда пирӯз шавам. ҳоло самти фаъолиятатон ҷудо аст. аввалин қадамҳои худро дар ин самт ёд доред? чӣ гуна буданд? маҳз чиро дар назар дорам? маҳз ҳамон лаҳзаҳои мушкилие ки шумо дар омӯзишаш кашида бошед? бале, рости ман дар зал тамрин мекардам, дигар духтарҳо меомаданд, рости Фазилат Гулбоева, Шукрона Қарчиева. ман дар он замон наметавонистам куштин гирифта, наметавонистам. дар ҳамон рӯзҳои бо истилоҳ сухбатки ба мо мемонданд, онҳо меомаданд. ман як бор бо Фазилат Гулбоева куштин гирифта будам. маро дусе маротиба зад, сахт қаҳрам кард. рафта пеши устоди худ гирья кардам, гуфтам ки устод, маро бинед, ман ин қадар ҳастам, ин духтара бинед мара зад. баъд хандид, гуфт ки ту, яъне ҷисман шумо калонтар ва якас хурдтар, лекин шуморо зад. гуфт ки ту ҳоло навз тамрини худро сар кардаӣ, ман ба ту гуфтам метавонам бо дили пур ки ту дар оянда ҳамаи инҳоро мегузарӣ. мағлуб кардам. бале, ҳамаи инҳоро мағлуб карда метавонӣ. ва ман аз ҳамон рӯзе ки вай маро зад, рафтам сахт тамрин мекардам, бо писарҳо бисёртар тамрин мекардам. боз вақте ки ман ба кони гурд омадам, бояд ман ба мусобиқаи ҷоми Осиё, агар хато накунам, ё Қазоқистон буд, ё Қирғизистон, дар он ҷо бояд мешуд. ман ҳама чизамро тайёр карда будам. гуфтам ки ту меравӣ. ман зиёдтар мехостам бо Шоҳида Қаланда равам, рақобат намоям. чаро? барои ман ҷолиб шуд. чаро маҳз бо он нафар?
барои он ки ман мехостам худамро санҷам ки ман аз уҳдаи ҳамин мебароям ё не, ман дар ҳамин мусобиқа омода ҳастам ё не. яъне шумо назар ба дигар варзишгар духтарон ҳисоб мекардед ки вай кас пурзуртар аст, бале, таҷрибааш зиёдтар аст, шумо бале, метавонед таҷрибаи хуб он озмоӣ кунед. зиёдтар буд нисбат бар дигар духтарҳо. баъдан омадан ростӣ бо ман бо истилоҳ сухбат ки гирифтанд, маро дар он ҷо заданд, сахт каламам кард. ман бояд чиптаи худро мегирифтам барои мусобиқаи ҷоми Осиё. ва истода бо худ фикр кардам, гуфтам ки не, ту ҳоло тайёр нестӣ барои бохтан, барои худатро ноумед кардан куҷо меравӣ ба он ҷо. худ ба худ чӣ қадар пас аз тамринҳоятон буд? Чӣ қадар вақте ки шумо ба тӯли ҷудо як пайвастед? ду се моҳ. баъд аз 3 моҳе ки шумо ба ҷудо пайвастед? бале, албатта вақти кӯтоҳ аст. вақти кӯтоҳ аст ва ман ба худ хулоса гузоштам ки не, ин барои ту нест. гарчанде ки ҳарифон кам буданд дар он ҷо, ман гуфтам ки не, ман намеравам, ман рад кардам. ва ҳама ҳайрон шуд ки чаро. ман гуфтам ки ман ҳоло тайёр нестам барои чунин мусобиқаҳо. ин аввалин мусобиқаи байналмилалӣ буд? бале, ман гуфтам ки ҳозир ман бояд аввал тарзи намуди гӯштин гирифтанро нағз аз худ кунам, баъдан ман метавонам гуфт ки ман омода ҳастам барои берун аз давлат баромад кардан. ростӣ аз байн хело гузашт, тӯли 1 сол, агар хато накунам, 1 сол 2 сол гузашт. баъдан ман ба мусобиқаи ман дар вай баромад кардам, хуҷанд, ҷоми президент шуда буд. он ҷо ҷоми президентро ғолиб шудам, гирифтам. баъд аз он омадам ба худ хулоса гузоштам ки ту ба орзуят расидӣ, акнун метавонӣ ки берун аз давлат баромад кунӣ. ман фикр мекардам ки хеле осон аст, ман дар берун аз давлат ҳам метавонам ки бемушкилӣ ғолиб шавам. аммо ин ҷо ин хел набудааст. то ҷое ки ман рафта дидам, ҳар як варзишгар меравад мебинад, ин аз назарияи тамошобин осон менамояд. чунки тамошобин намедонад ки дар он ҷо чӣ ҳиссиёт моро фаро мегирад, мо чӣ тавр худро контрол мекунем, чӣ тавр худро идора мекунем. баъдан ман рафтам, аввалин мусобиқаи ман дар Гранд Слам Абу-Даби буд. дар он ҷо рафтам, аввалин ҳарифи ман аз давлати Озарбойҷон буд. бале, аз давлати Озарбойҷон буд. ман дар он ҷо аввалин мусобиқаи калони ман буд. ростӣ дар он ҷо якумин бор маро ҳиссиёти чӣ хел гӯям, вақте ки мо татамини калонро мебинем, берун аз давлат мусобиқаи калонро мебинем, худро ҳу мекунем. ростӣ ҳаяҷонӣ шудам. дар он ҷо тӯли 7 дақиқа гӯштин гирифтам ва он ҷо бохтам. сахт нороҳат шудам. бале, дар аввалин рақиби худ сахт нороҳат шудам ва гирияам кардам. гуфтам, ман ин қадар роҳи дарозро тай карда омадам, дар ин ҷо бо умеди калон дар ин ҷо бохтам. ва баъдан дар он ҷо бо мо Апаи Шамсия буд. дар он ҷо бо мо хеле суханҳои хуб гуфт. мураббиятон? Не, он аз федератсия буд он замон. баъдан ба ман гуфт ки ту ҳоло нав сар кардӣ, ояндаи ту дар пеш аст. ман гуфтам бошад. омадам тамрин кардам. баъд аз 2 ё 3 моҳ ман ба давлати Узбекистон, Шаҳр-Ташкент, барои машқҳои дастаҷамъона
از طرف وزارت عدلیه سررئیست اجرای جزای جنایتی مرا دستگیری کردم و آنجا سفربر کردند و آنجا رفتم طولی 10 روز تمرین کردم و آمدم خیلی نظر به گذشته خود را نقص حس کردم و بعد از اون آمدم از بین 4-5 ماه اگر خطا نکنم گذشت باز به بازی های اسلامی رفتم کانیا. در آنجا بازی های اسلامی بود. باز در آنجا با حریف خود از دولت الجیریا رقابت کردم. آنجا نیز باختم در اولین رقیب خود و خیلی راه افتاده شدم. آمدم به تاجیکستان آمدم. مادرم به من گفت که تو چرا راه افتاده میشوی؟ والا همه چیزی تو در پیش است. تو هیچ وقت راه افتاده نشو. مشقای خود را زیادتر نما. چی فکر دارید این نوبت سببش در چی بود؟ این نوبت سببش در آن بود که ما دخترهای تاجیک تجربه نداریم. تجربه ما کافی نیست. یعنی باز هم تمرین های شما کمی کردند؟ بله، در آن زمان تجربه های ما کمی کردم. برای چی؟ برای آن که ما دختر نداشتیم. دخترهایمون کم بودن، 2-3 نفر بودیم و ما مشقای دست جمعی نبود. در همون فدراسیون ما مشقای دست جمعی نبود. پسران میرفتن مشق میکردن، دخترها نبود. بعدا از بین خیلی گذشت. با تشبوس رئیس فدراسیون نوی جودوی تاجیکستان اسماعیل محمدزایی برای ما خیلی هم شرایط های خوب مهیا کردند در این رشته ورزش و ما توانستیم که در 1 سال 4-5 مشق‌های دست جمعانه بیرون از دولت را ببینیم و مسابقه ها را ببینیم از حساب فدراسیون جودو با دستگیری پرزیدنت فدراسیون اسماعیل محمدزایی. و من فکر میکنم که از نظر من جودوی تاجیکستان چی بانوانش چی مردانش خیلی هم نسبت به پیشتر پیش رفتن. زلینا زورایeva در شهر باکو با این کس شما رقابت کردید. ما دیدیم که در این مسابقه باخت کردید. این لحظه من میخواستم حسیات شما رو بعد از اتمام این رقابت فهمم. راستی دلم از خودم خیلی پر بود. من باوری داشتم که آن رو مغلوب میکنم و در آنجا من خطاگی کردم. این خطاگی خودی من بود. چی خطاگی؟ باید همان کار رو من میکردم. در این رشته ما 1 ثانیه نقش مهم می‌بازد و من در آنجا کمی هم تنبلی کردم. از این لحاظ باختم و برآمده همین قدر خود به خود فکر میکنم در سر من این کارها درست میاد. یگان قطعش رو درست کردید؟ من پایم رو ناجا موندم. همان اصولی نقض دیده من بود که آن اجرا کرد. من میخواستم آن رو من پیشتر از وی اجرا کنم و محض توسط همون اصول. بله و متاسفانه من نتوانستم آن اصول رو سری وقت انجام دهم. از این لحاظ باختم. واکنش مربی شما چگونه بود بعد از اتمام؟ بعد از اتمام در آنجا مربی من به من گفت که این خطاگی خودت بود. تو خودت میدانستی. من به تو دیگر چیز رو گفتم اما تو گوش نکردی. راستی در آنجا میدرایی
вақте ки дар он мусобиқа ҳама мавлуда гуфта истода буданд. Ман чӣ хел гӯям, ман садои муаллими худро нашнавидам. аз ин лиҳоз ҳам гӯем ман каме ҳам беаҳамиятӣ кардам. Каме парешон шудед? Бале, каме парешон шудам. Аммо инҷо дар асл гирем ин хатоги худам буд. Барои бохтам хатоги худам буд. Чунки ман каме танбалӣ кардам дар он ҷо. дар гранд-слами душанбе аввалин рақиби шумо ки белгиягӣ буд, Габриела Виленси. Ман мехостам фаҳмам ки чӣ гуна рақобат доштед? Оё бо он нафар рақобататон мушкил буд? Не, дар асл ман пеш аз ин мусобиқаи гранд-слам дар машқҳои дастаҷамъонаи Ташкент, давлати Ӯзбекистон, дар он ҷо ҷароҳат бардоштам. Чӣ гуна ҷароҳат? ҳангоми тамрин ман бо сар зада будам, ҳолатам он қадар хуб набуд. ҷароҳати майнаи сар бардошта будам. аз ин лиҳоз ростӣ ман он қадар тамринҳои сахт карда наметавонистам ва ба хотири оне ки духтар набуд, духтарони мо кам буданд, ба хотири ниёз доштанашон ва ман натавонистам ки ҳамин хел аз ин мусобиқа даст кашам. гарчанде ки аҳволи ман бад буд. Ба ман ҳолататон хуб набуд? Бале, ба ман иҷозат надода буданд духтурҳо, табибҳо иҷозат надода буданд ҳолати аввалам баргардам. Агар дастгирии модаратон аз аввал намешуд, шумо чӣ фикр доред? Оё шумо интихоб мекардед, муваффақ мешудед? Ростӣ агар дастгирии модарам намебуд, ман фикр намекардам ки ман чунин як варзишгар мешудам. агар одамизод дар худ як мотиватсия надошта бошад, як одаме набошад ки ба ӯ бовар кунад, вай ман фикр намекунам ки пеш равад дар ҳама намуди самт. ман узр мехоҳам, лекин шумо чӣ гуна ки гуфтед, модаратон дар қайди ҳаёт нестанд. Бале. ин лаҳза шумо фаъолияти варзишиатонро чӣ гуна пеш бурда истода? ин лаҳзаҳо ман танҳо бо ҳамон орзуе ки модарам мекард, ман мехоҳам ки он орзуи модарамро амалӣ кунам ва баъдан аз ин намуди варзиш равам. шумо мақсад доред ки аз ин намуди варзиш низ равед? бале, ба чӣ хотир? То он замоне ки ман ягон чӣ хел гӯям, то он замоне ки ман ягон натиҷаи хуб надиҳам, аз ин намуди варзиш намеравам. умуман аз варзиш, барои он ки модари ман хелоҳам бисёр мехост ки ман як варзишгари хуб шавам. то модарам дар қайди ҳаёт буданд, ман ин хоҳиши худам буд. баъде ки модарам аз қайди ҳаёт рафтанд ва ҳамаи он талошҳои ман ба хотири бароварда кардани ҳамин орзуи модарам аст. охирин васияти модаратон чӣ буд? охирин васияти модарам ҳамин буд ки ман мехоҳам ки узр мехоҳам, агар шумо нахоҳед метавонед ҷавоб надиҳед ба ин савол. Не, модари ман мехост ки ман дар ҳамин мусобиқаҳое ки гуфтам, дар ин мусобиқаҳо ҷои намоёнро гирам ва модарам ба назди ман бо як гулдастаи зебое ба фурудгоҳ равад. аммо мутаассифона ин орзуяшон бароварда нашуд. тақдир намудааст. мо боварӣ дорем ки рӯзе мешавад ки мавлуда бо сари баланд ва бо ҳамон бароварда сохтани орзуи модарашон ба ватан бармегардад. ман кӯшиш мекунам.
мо ба шумо боварӣ дорем. ташаккур. мавлудахон як бор дигар узр мепурсам, хеле мавзӯи ҳассос буд. ман ба шумо чунин ҳеҷ гап нест. ин санҷиши ҳаёт аст. барои ҳамин мо бояд ҳеҷ вақт рӯ афтода нашавем ва зиндагии худро идома диҳем. бале, мо низ аз ин хеле шод ҳастем, ки шумо ҳоло ҳам рӯи по устувор ҳастеду мехоҳед, ки ба қуллаҳои баланди варзишӣ. бале бале, чунки агар ман худро нигаҳ надорам, аз ман чунин як мавлуда намебарояд. бояд ман устувор истам ва хоҳиши модари худро бароварда кунам. мо ба шумо бовар дорем. ташаккур. мавлуда, фикр мекунам, ки ҳар як нафар ба худ бо истилоҳ нафари беҳтарин, яъне ки кумир дорад. дар шумо кӣ бошад? оё шумо доред? кумири ман ин ҷоширо Марияма мебошад, аз давлати Япония мебошад. вай хело ҳам варзишгари хуб аст. шумо пайгирӣ мекунед? бале, ман онро пайгирӣ мекунам. ба нафароне ки навқадам ҳастанд, нафароне ки мехоҳанд ба ин намуди варзиш машғул шаванд, шумо чӣ гуфтанӣ доред? чӣ маслиҳат дода метавонед? агар хоҳанд ки муваффақ шаванд дар ҷодаи ихтироъ кардаи худ, на танҳо варзиш, тамоми ҷодаҳое ки интихоб мекунанд ҳеҷ вақт роҳ афтода нашаванд ва ҳама вақт ҳаракат кунанд, ба пеш ҳаракат кунанд. чунки агар ту ба пеш ҳаракат накунӣ, ягон кас дасти туро гирифта намегӯяд ки ҳей, ту хеста ба пеш ҳаракат кун, ту хез ояндаи худатро соз. ҳар як одам ояндаи худаш дар дасти худаш аст. ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки ҳеҷ вақт роҳ афтода нашаванд, чӣ дар зиндагӣ, чӣ дар ҷодаи ихтироъ кардаи худашон. чунки агар роҳ афтода шавӣ, аз ту ягон намуди инсони он инсоне ки ту мехоҳӣ, аз ту он инсон намебарояд. яъне ҳама чиз аз кӯшишҳои худи инсон вобаста аст. агар ту хоҳӣ худатро шоҳ мекунӣ, агар ту хоҳӣ худатро гадо мекунӣ. ин ҳамааш дар дасти худи мост. хуб, бинед мавлуда, инсони бемақсад ба маконе намерасад, дуруст? шумо чӣ гуна ки аллакай дар рафти суҳбат гуфтед, ният доред ки баъд аз ба натиҷаҳои назаррас, ба натиҷаҳои дилхоҳи худ расед, шумо аз варзиш худро канор мегиред. дар умум муфассалтар фаҳмонда метавонед, ки дар оянда чӣ нақшаҳо доред? дар оянда нақша дорам, ки як модари хуб шавам ва аввалин дараҷа ба шавҳар баромада ва оила барпо кунед? бале, оила барпо кунам ва соҳиби фарзанд шавам. насиб оилаи солим барпо кунед. чӣ фикр доред? Умуман аз варзиш худро канор мегиред? мураббигӣ ҳам намекунед? шогирд тайёр намекунед? не, умуман худро канор гирифтанӣ нестам. мехоҳам, ки ягон шогирд гирам ва ягон хай дар умум мебинем дар оянда чӣ шуданаш мумкин аст. лекин мавлуда аз варзиш дур намешавад. бале, аз варзиш дур намешавад. гарчанде ки аз тамрин дур шавад, аммо аз варзиш дур намешавад. оянда мо метавонем ки шогирдони мавлударо бубинем. бо умеди ба зинаҳои баланди варзишӣ расидани Мавлуда Одинаева ва сиҳатмандии ҳамешагии шумо, барномаи имрӯзаамонро хотима медиҳем. саломат бошед. хуб, бинандагони гиромӣ, хайр то барномаҳои навин бо иштироки меҳмонҳои навбатӣ.